раиса соловьёваи 65-сола дар ноҳияи қубодиёни тоҷикистон дузандаи машҳур аст. сӯзанӣ ва гулдузиҳояш талабгори зиёд доранд. ба сари ҳар кадоме аз инҳо чанд рӯз заҳмат мекашад. аз фурӯши онҳо даромади хуб мегирад ва бори зиндагиро каме сабук мегардонад. Больше 200 даромадам. Ана яканда 200 мекунам. Мана ари ҳамин. ин хонум соли 1977 аз қазоқистон ба тоҷикистон кӯчидааст. замоне ки 17 сол дошт ва ба як сарбози тоҷик дар қазоқистон писанд омаду пешниҳоди оиладориро пазируфт. Хати солдатга омадам, ҳайсе ёш одам ишқи мухаббат гуфти чӣ бори ҳамқа омадам. ҳамқа дар ҳамҷода то ҳозир додор ҳамҷо мондем. соҳиби 6 та нафар писар, ду духтар, 4 писар, 6 фарзанд дорам, келин дорам, домод дорам, невара дорам. ако насиб боша соҳиби чевараям мешам. мегӯяд аз лаҳзаи аввал ба ҳунарҳои тоҷикӣ дил басту аз пайи иҷроишашон шуд. дар аввал бисёриҳо ба комёбии ӯ шубҳа доштанд. вай одамо гуфт вай бовар намекунем ку вай рӯз ҳам хел чизо дӯза. ин дурӯғ гуфт, ин фиребгарӣ гуфт. ин гуфт ин занак ин хел чизо бояд наметонад. мобайнами як занак ман чиз ки дӯқтам гуфта не гуфт. вай занак мекуна гуфт. вай занак чизи духтарои мана бисёр дӯқтагӣ. ҳоло на танҳо кор мекунад, балки масъули омӯзондани онҳо ба ҷавонон аст. серкор аст, вале кӯшиш мекунад либосу гулдузиҳои муштариёнро дар вақташ омода карда супорад. ин мактуби падарам 79 сол давоми. дар лаҳзаҳои танҳоӣ ба ёди наздиконаш меуфтад ки фарсахҳо дур дар қазоқистон ва русия зиндагӣ мекунанд. аммо ҳамон тавр ки мегӯяд ба тоҷикистон ва ҳунарҳои тоҷикӣ муҳаббат дорад ва аз ҳарду дил канда наметавонад. Петро, вот я тебе землю дам, здесь построишь.